مرامت کنین سیچکا میگن سیچکا با قپین سیچکا را پیشی بزرگ آجانو توی پرادو 2012 سالای объёми 4.6 силиндра ҳай 2022 сол Toyota Highlander баъдарҷоно. Ассалому алайкум баъдару салом ҳама подписчикои Автолайф да суров ҳастам дар хизмати шумо. Гап ту надонум шерунай барои дастгирии ту навори динара дастгирӣ кардин ҳама каса. Дар ин навор ҳам якчанд мошинои беҳтарин ҳастай. Боварӣ дорум ҳаматонда мақбул мешавад. Дастгириҳои шумое ки мо ҳамкӯшӣ мекунем ҳама рӯза наворҳои нав ба нав барои шумо пешкаш бигардонем. Иншоалло якчанд проектҳои нав ҳастай бо дар оянда мешаванд. Максиман лайкҳо қа дастгирӣ мекунем. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд ҳатман обуна шавен. Ва дар магазини Автолайф якчанд ҳамун чухолҳои беҳтарин овардагиам полико барои тамоми маркаи мошинои шуморо ҳастай. WhatsApp дар менависонем ма каталога равон мекунам доставка барои подписчикора бепулай. Саломат бошед, худованди меҳрабон ҳаматан нигаҳбон бошад. Мегзарем ба тамошои видео. Маромат кунин сечка мегин сечка ба қапин сечкара пеши бузург 2000 сол объёми 3 диққатия баодарҷоно. Хоб газа бензин ҳуҷҷат танировкаш солона ӯзама ҷо шахши ба навор мегирем тамошо кунем мошинчаро. Состояниш неки зури бада. Хоб чор табалони нав диско хати хоб наҷош никелим даст алу кондиционер. Хоб 296,000 пробег дора. Хоб асер даро электро автомат ҳама наводш кор мекунад. Хоб объёми 3 расходаш чанд қака? 10-12 та. Агар сахар кунем бисёр мекунем 13-14. То 13 мега мақсад агар вобаста айкини 13-14 то мега агар сахт айкини мехира. Хоб нарх чанд смака? 105 така. 105,000 сомонӣ бо савдо меша. Номеро акара мемонам метавонед занг бизанед хай бо мошинчара мен мебинед. Ана бекам будиай. Утилизация ҳамач дора. Хоб 93 476 66 62 номерои соҳиби мошин. Хоб маромат кунем баъдарҷоно 95 сол Opel каравани простой Astra F 1.6 простой газ бензин дора 21,000 сомонӣ айтоқа утилизация дошта тамом ҳуҷҷатош тамом шуда. Ина саломаш 295,000 пробег дора. Салон шуда ки соз буда тоза кай. Ай магнитофонш мезанӣ. Нега тарафам бинем қафош. Багажшам соз. Нега тарафам бинем баъдарҷоно. Хоб номеро акара мемонам касои да мақбул мешавад баъдарҷоно метавонем бо биёен мошинаи пеш бибинем 901 61 31 60 номерои соҳиби мошин. 2022 сол Toyota Highlander баъдарҷоно. ҳозир ҳама ҷо шахшро ба навор мегирем тамошо кунед. Фул комплектация. объёми 3.5 хати. Мошинчаи бек ҳам буди. Ана. Хоб чорта балони нав диско хати. Ана бескуричавой. Салон шаг мегирем, салон шаг бинем. Салон сиё. Даро электро, кожни салон даст. Хоб монитори калон 119,000 пробег дора. Фул комплектация. Алукам дора. Шинчай бекам буди ина. Хоб инага қафо мебинем. Хоб 4 ведеай. Ана 4 дора. Инага тараф мебинем. Чанд сум гуфтед акайра? 390,000. XL. Хоб 901 20 25 01
номерои соҳиби мошин. Марамат бародарҷонон, Toyota Prado 2012 солай. Объёми 4 цилиндрай. Ана озамаҷо шахшу ба навр мегирем тамошо кунем мошинчара. Бе камбудӣ. Ина салонош, балошни салон. Так, монитор, старт стоп, ҳама наврота дора. Автопилот. Ягон хафо ҳам мегирем, ягон хафо ҳам бинем. Хоб, камераи 360 градуса. Ана мошинча хеле бекам будӣ. Ҳуҷҷат, утилизатсия, тонировка ҳама чӣ дора. Чанд сум гуфтӣ яка нархша? 290,000 сомоние. Харидори конкрет набоша бародарҷонон метавонанд бубиянд мошинчаро пеш бибинанд. Иншоалло ки бо муомилаи нағзам дора. Хоб 901 20 25 01 номерои соҳиби мошин. Тазабс. Подписчикои Автолайф дидем ки хайр ҳамин бародаро қати мо ани мие мошинбинисоа гап мезанем. Ҳамин бародаро барои шуморо бо аксия карданд дар моҳи шаҳрон. 3 тайга К5 бо нархи арзон барои шумо. 2011 солай. Объёми 2 корейский вариант. Хоб панорама безключавои доступ ҳама наварота дора. Як бо салон шамнишон те. Ана 110,000 сомонӣ. Бе камбудӣ мошиноай. Хоб старт-стоп, мултирул, дарои электропакет, хоб обогрев сидени, панорама. Ягай тарафам биги. Эна. Диско шабинен, 4 балони нав, диско қати. Ам хитоб хуб я бу ай тараф шам биги. Зафа. Чокади. Инаш 100,000 сомонӣ 2011 сол. Объёми диққатӣ. О. Свет чайбин, свети необычный. Айнан ам комплектация. Хоб старт-стоп, кожаный салон. Ҳамун авто ки ушам дошт, ҳамиам дора бародарҷонон. Я бурам хел бояд мирин салон шани бигирӣ. Меша. Хоб на спойлеру задаги мошинча тайёра я номер мегирӣ, ҳай мекунӣ. Инаш 2014 сол будан. 115,000 сомонӣ. Як салон шам бигирӣ. Хоб бинагай пешам бубинем. кадомиш ки маъқул мешавад занг безанӣ, акай некрӯз, акай беҳрӯз дар хизмати шумо ҳастанд. Бародарое ҳастанд ки нархҳошон нисбати лубои ҳамин мошинбизнесҳо фарқ мекунад. 88 41 388 909 94 38 50 ай мошини ҳамиро сиёмка кардна номерошон аз ёд кардем. Саломат бошен. Иншоалло ки хайр боҷ кадом мошине ки шава дар канал мемонемшон. Мошина фурӯши бародарҷоно Toyota Fielder 2008 солае, объёми 1.8, бензини холӣ. Ҳуҷҷат тонировка ҳамаш ясолае. Мошинчаро тамошо кунем состояниша. Озима ҳамаҷош ҳама гирам, 4 та балоншам навай. Озия салонша мегирам. Дарош электрам. Яич холакои навай Автолайф задагиай. Коробкаш автомат. Мошин ҳолаташ беҳтаринае. Тамошо кунем. Ҳолати салон хуб. Оз бо як қафоам мегирамаш. Як қафош багажаш. Нархи чанд табадака? Нархи 108,000 сомон бо муомила дора? Ҳай бо муомила ҳам дора. Номеро табгу ака? 900 14 41 84. Хо ман номерои акара мемонам, занг бизанен. Мошинча состояниш беҳтарин аст. Бо хутонам дар видео хушрӯ мебиненаш.
2008 сол бародарҷон Toyota Verso объёми D дизел моторш. Хуб, чӣ моторш гуфтӣ? D4D моторш. Яъне ки мегӯянд мотори зурай. Салон шабиё як ҳуи кака салон шанишон те, маю тараф биём. Хуб, старстопай, ана монитори Android задагӣ, механик, ина салонош, чиқолакҳои соз, ягон камбудӣ надора бародарҷоно. Салонш тоза, наружниам ягон кор надора. 70 чанда? 75 ҳазорш гуфтесай, муомилаи нағд мешава. 994 38 50 номерои соҳиби мошинаи бародарҷоно. Ядомиш ки маъқул мешава. Ана маълумоти бештара барои шуморо метавам. Ҳай надидем ихтиёр мошиноро.